ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номераи имо ба сайти мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран астае ки мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиса кунед. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Хурӯсон, дар ҷамоати Хилолӣ гуфтагӣ аст. деҳашам деҳаи Хилолӣ мешавад. дӯстони азиз, ки бо дигар маълумотша мегирен. хоб, маҳсулоти заминашон 8 сотиқ замин аст ки ду дар хона кардагӣ тайёр, ки хонаҳо дарошуд тайёр аст, яъне ки ремонти средня барои зиндаги кардан 100% мешавад. мегӯяд обшаб қатъи светш аст. дарахтони навниҳоли меваҳдиҳанда шудага сироштанага бо нархи арзон мефурӯшем. 45,000 сомони бардорон. боз мегӯяд кадоме ки мехарад бо ягон муомила мекунем. сироштанага бо нархи арзон хонаи тайёр 8 сотиқ замин ду дар хона. вариантҳои алишам ҳастанд. мегӯяд ягон мошинам бошад, мегӯяд ба мошинам алиш мекунам. мошинаи эҳсос ки ба нархи ҳамин хона мувофиқ бошад. хел хайо бо дигар маълумотша мегирем. дар рақамошро WhatsApp пайвастро марҳамат дигар маълумотша гирем. квартираи фурӯши навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Зарафшон гуфтагӣ аст. соҳибшон ки лаби роҳ дорад. якхонага квартира аст. дӯстони азиз, дар 18 ошона қарор дорад ки лифтам дорад, яъне ки трезаҳо часпондагӣ, дарони хона шикатур кардагӣ, монтаж кардагӣ, фақат рангбору чизи чораша оварда медорем, зиндагӣ мекунем. бо нархи арзон мефурӯшем. мегӯяд 41 квадрат, яъне ки тони агар духонага када мешонем ки яъне дурнуш калон аст. якум яъне ки якхонага дар 18 ошона 41 квадрати метр аст. обсвеча гузарондагиам 125,000 сомония бардорам ки боз арзон мекунем. мегӯяд дар назди квартира 125,000 сомония савдо ва муомилаш мегӯяд дар назди квартира мекунем. хай бо дигар маълумотша аз рақамошо марҳамат гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ваҳда, дар тарафҳои станса гуфтагӣ аст. поёнтар мегӯяд кӯчаи Истиқлол мешавад. мегӯяд хай ҳамҷашам амин, яъне ки ҳамҷа дар назар дорад кӯчаи Истиқлол. дӯстон, хоб, маҳсулоти заминашон мегӯяд 8 сотиқ замин аст ки 8 дар хона мегӯяд кардагӣ. 4 дар хона мегӯяд дар поёна, мегӯяд 4 дар хона дар боло ки хонаи ду ошона аст. бардорон ки 8 сотиқ замин аст. ошхона, баня, даже ҳоҷатхонашам мегӯяд дар дуруни ҳамин хона кардагӣ. мегӯяд хона ду ошона, трезаҳои пластикӣ, дарошам хона шикатур, монтаж ҳамаш кардагӣ ки уже мешавад ки рангбор карда зиндагӣ кунем. гирди хона полни худ маҳкама. боз дар берунам мегӯяд ошхона, баняшам дар берун дорад, ҳам дар дуруни хонаам ҳаст. мегӯяд хона мегӯяд хеле расходи калон шудагӣ. мегӯяд не ки ҳамон расходи кардагишона мегӯяд мефурӯшад. мегӯяд бисёри баъд боло шуда пул намуда сиро шуда сум дар кора. мегӯяд соҳибшон бо нархи 270,000 сомонӣ бародарон ки боз мегӯяд арзон ва муомилаи хуб мекунем. вариантҳои алишам мегӯяд дорад ягон вариант дошта бошед мошина, квартира, ягон хона дигар ҷо. вариантҳои алишам аст, метавонед ки яъне ки пешниҳод кунед. марҳамат дигар маълумотҳои пурра аз рақамҳои поёнда лайка фаромӯш накунед. квартираи фурӯши навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар Ламанос гуфтагӣ аст. дӯстон, кадомитон медонед Ламаноса? хоб, дигар маълумотша хай худатон мегирем. сехонага квартира аст. бардорон дар якум ошона қарор дорад. 53 квадрати метр аст ки обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кондитсионер бо чизи чораш мегӯяд мефурӯшем. мегӯяд ҳане ки ҳамаи шароитош ҳаст. стиральни машина, термис, телевизор ва холодильник, кухни, гарнитур, спални бо аст, духовка, микроволновка, печкаи бо свети ва печкаи дигар хелам қатъи ҳамаш мегӯяд мефурӯшем сирошна бо нархи 280,000 сомонӣ бардорон ки ремонтчам ремонти беҳтарин сирошна мегӯяд сум дар кора. дар Ламанос қарор дорад. дигар маълумотҳои пурра кадомитон мехарен аз рақамҳои поёмода.
دوستان اگر شما خالی کوارتیر فروشی خانه زمینی که زمین خالی ماشین مغازه یگان گاو مول یگان تکنیکا برای فروختن داشته باشید میتونید که معلومات فروش قطعی صورتش در نمره ایمو واتساپ روی کنین ما در ویدیو آینده فروش در رکلام ده میمونیم. خانه فروشی نزدیک حولگی است دوستان عزیز قرار دارد در شهر دوشنبه در رایون شاماسور گفتگی است، یعنی که خانه‌های زمینی است که طرف شاماسور از راه کلان کمتر دورتر خانه‌های زمینی است بردار همین طرفو ده خیلی بود دیگه معلومات چه میگیرین. آپشن مساحت زمینشون 4 سوتی زمین است که 14 خانه میگه کردگی یک تا کلیدور آشخانه بانیش هم است که گرد خانه پولنی خود محکم درختان میوه دهنده دارد، تریزه هاش هم پلاستیکی، یعنی که ریموت خونه‌اش کدگی هست نیست ایشا گفتگی نیست، یعنی که با فکر من کدگی است درونی خونه را سرعت روان نکردم برادر او زیاد از خودشون میگیرن، یعنی که ریموت داره با فکر من برای که خیلی متوباد با نرخ 250,000 سومانی فروخته میشد که باز میگد سودا و معامله خوب میکنیم. خونه میگد آبسفیدش پاسیانی هست، چند نمو درختان میوه دهنده هم دارد، یعنی که بانیا آشخانه یک دو خانه در بیروش عدل است، یا یک کت هم دارد. دیگه معلومات پر از رقم‌های پایان بوده. کوارتیر فروشی نوبتی است دوستان عزیز قرار دارد در شهر دوشنبه در رایون شاماسور گفتگی است پیش پلیکلینیک 14 جای بهترین میگه نوسترویکا دوم است، جای بهترین همش قایدوی دوستان. دو خانه کوارتیر برادران در چهارم آشیانه قرار دارد 51 کوادرات متر است. آب سوید میگه دارد، آشخانه حجتخانه حمام ترمیز هست. خانه را میگن که به چیز چورا میفروشه، میگه چیز چورا میگیره فقط ریموت خلا کتی، یعنی که قطعی چورش میتونه میگه به چیز چوراش میفروشه. نرخ اخیرانش میگه 320,000 سومانی. جای بهترین میگه لابی رود همه چیزای لازمیش است. کوارتیر نوسترویکا دومای، یعنی که میتونه که سه خونه‌گاش هم کنید دوستان که درونش کلان است. دو خونه‌گا 51 کوادرات متر آب سوتامش قایدوی خب 320,000 سومانی. نرخ اخیرانش میگه دیگه ارزون نمیشه، خیلی کدام تو که میخرین دیگه معلومات میگیرین. کوارتیر فروشی نوبتی است دوستان عزیز قرار دارد در شهر خوجند بوستونی در 31 میکرورایون گفتگی است پیش مغازین امید روپروی سود و پرکاتور گفتگی است صاحب شون که جای نازم میگه صاحب شون. یک خانه کوارتیر است برادران در هفتم آشیانه قرار دارد که لیفتش میگه پاسداری کار میکند. هفتم آشیانه قرار دارد 40 کوادرات متر است. آب سوید میگد هست، آشخانه حجتخانه حمام ترمیز کانسانه ریموت زمانوی نو کردگی است. آبوی همش قایدوی جای نغزه میگد سروش هم میفروشیم با نرخ 265,000 سومانی دوستان که باز ارزان و معامله میشود که دو خانه یعنی که حساب کنه میشود که درونش کلان است، یعنی که کدام میشود یعنی که همه خیلی کلیدورش کتی بردارن با نرخ 265,000 سومانی. با کدام دوستانی که از سری خوجا نرخ کوارتیر لازم است مرامت دیگه معلومات پر از رقم‌های پایان بوده، فقط شما لایک موندن فراموش نکنید تا آخرش تماشا کنید. کوارتیر فروشی نوبتی است دوستان عزیز، این هم قرار دارد در شهر دوشنبه در رایون شاماسور گفتگی است دوستان عزیز که روپروی مکتب 16 یعنی که نزدیکی ایرپورت هوناخو با دیگه معلومات از خودشون میگن که یک خانه کوارتیر است در سوم آشیانه قرار دارد 43 کوادرات متر است که آبسفیدش گذراندگی درو و تریزه‌اش جاسوس میگه، یعنی که خانه میگه ریموتش پران است، یعنی که شکاتور مانتاژ کردگی فقط رنگ بور هم خیلی کور موندگی بردارن دیگه معلومات چه میگن کانالیزاسیون هم دارد آبشم گذراندگی هست. با نرخ ارزان میفروشه میگه 170,000 سومانی. باز میگه سودا و معامله خوب هم میکنه میگه خیلی کم رنگ بور هم خیلی کولاش موندگی است، کدومی که میخره خودش میکنه میگه صاحبشون. دوستان اگر شما میخواهید کوارتیر فروشی زمین خالی خانه تیار کوارتیر ماشین مغازه یگان تکنیک یگان چی برای فروختن داشته باشین معلومات پرش قطعی صورتاش رو بکنین ما فروش در رکلام در ویدیو آینده میگذاریم. کوارتیر فروشی نوبتی است دوستان عزیز قرار دارد در شهر دوشنبه در رایون گیپرازم گفتگی رایون سینو و گیپرازم در قرار دارد.
духонага квартира мега соҳибшон дар дуюм ошина қарор дорад, 50 квадрати метр аст. об свет мега гузарондагӣ аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер, ремонти замонавӣ, новостройка, домо мега ҷои нағд дар наздикиш ҳамаи чизои лозим аст. бо қатъи хеле балкончаи калидоршам ҳаст. бардорон хай кадом то ки медонем дига маълумотча мегирем. бо нархи 320 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегад савдо ва муомила мекунем. срочна мегад сум дар корай бо савдо дар назди квартира дорад. дӯстони азиз, ва кадоми шумо хе квартира тайёр омода дар дуюм ошина марамат дига маълумоти пурра аз рақамҳои поёмда мегирем. фақат аз шумо хоҳиши мо ҳамина ки лайк монданро фаромӯш накунед ва то охираш тамошо кунед, яъне ки видеонавори моро подписа кунед. квартираи фурӯши навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри панҷакен гуфтагӣ аст, яъне ки амин центрш дай кадом маҳаллае ки кадом лаби роҳда нагуфтиянд, фақат шаҳри панҷакен, яъне ки ҳамон лаби роҳ. дӯстони азиз, як хонага квартира аст дар дуюм ошина қарор дорад, 38 квадрати метр аст. обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кондитсионер, кухонни гарнитур, шифонер бо ҳамаи чизи чораш мега мефурӯша мега телевизор ҳамаш қоидави мега срочна сум дар курай бо чизи чораш мефурӯшанд ки хона, яъне ки ранги европейски мега чикадаги аст, ҳамаи аврупои чизои дар корич ҳаст бо нархи 155 000 сомонӣ ки дига маълумоти пурра телефон карти дӯстони азиз худтон мегирем. рақамҳошон дар поёни видео аст. дӯстоне ки аз шаҳри панҷакен ҳам хел квартираҳои арзон суроғ карда буданд, марҳамат метавонед ки дар рақамҳошон занг занед, бештар маълумотча аз рақамҳошон гиред. фақат лайка фаромӯш накунед. квартираи фурӯши навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ дар райони бофанда гуфтагӣ аст, яъне ки лаби роҳи калонда рӯпарӯи кохи рӯдаки. дӯстони азиз, ки ҳамин хел маълумот аст, дига маълумотча аз соҳибашон мегирем. як хонага квартира аст бардорон дар 6-ум ошона қарор дорад ки лифти скоростной мегад кор мекунад. срочна мега мефурӯшем. 6-ум ошона 42 квадрати метр аст. об свет мега ҳаст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кондитсионер, ремонти замонавӣ мега ҳамаш қоидави квартира мега документ, яъне ки техпаспорт дорад. бо хай дига маълумотча аз соҳибашон мегирем. хона ремонти качественӣ бо маҳсулоти сифати баланкати ремонт шудааст. бардорон 285 000 сомонӣ нарх шуда ки боз мегад савдо ва муомила мекунед. агар хоҳен то хонагаам кадам метавонед. дигар маълумоти пурра дӯстони азиз аз рақамҳои поёмда фақат барои одамони харидор беҳуда занг назанам. мега кадоме ки мехарад арзон кадам метиҳем, ҳамаи чизои лозимиш, яъне ки ҳаста ҳуҷҷатам дорад. марҳамат дига маълумот аз рақамҳошон. квартираи фурӯши навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт рӯпарӯи балинсаи истиқлол гуфтагӣ аст. соҳибшон ориентир рӯпарӯи балинсаи истиқлол, яъне ки лаби роҳда қарор дорад ки доми нав аст, ки уже тайёр дом. хоб духонага квартира аст. дӯстони азиз, дар 13-ум ошина қарор дорад. лифт дорад ки хона мега, яъне ки сохтмонаш нопурра мега, яъне ки дига корша худтон мекунед, яъне ки ҳамихе типа коробка бардорад ки дар тиреза машаспондаги аст, яъне ки сохтмонаш нопурра дигаша худтон мекунем. об сочак заронаги ҳастанд, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамаашамаш проектош ҳаст. яъне ки агар ки договорто тоғир мега ҳамаша бо ремонтшам кадам метиҳад, хай бо аниқ кадам мегирен. бо нархи 295 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегад савдо ва муомила мекунем. духонага квартира, яъне ки сехонагашам кадам мешавад дар 13-ум ошина 57 квадрати метр. лифт ҳамаш дорад ки лаби роҳда ҷои беҳтарине, тагишта магазин пагазин ҳама чизои лозимӣ ҳаст. кадом то ки мехаред марамат рақамҳошон мондагӣ, дига маълумоти пурра аз рақамҳои поён буда бардорон. шумо агарам хали квартираи фурӯши хонаи заминӣ ё ки замини холӣ барои фурӯхтан дошта бошед, дар номери имо ватсап рӯй кунед. мо фурӯшда реклама мемонем. ин бо 12 хонаи фурӯши мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.